ассалому алайкум ба ҳама модарону апаву хоҳарон. ҳамаи шуморо хуш омадед мегӯям ба саҳифаи худ ва дар ин саҳифа чӣ қадar ки бисёриҳо медонанд ман дар бораи косметикаҳо ва косметология маълумот медиҳам. ҳозир маълумот медиҳам дар бораи вазелин ки ин як маҳлуле аст ки солҳои зиёд бибиҳои мо бобоҳои мо ин чизро истифода мебурданд. вазелинро соли 1859 аз тарафи кимиёдони амрико роберт чесбра ихтироъ шудааст. имрӯзҳо вазелин дар косметикаи тиб ва корҳои рӯзмарра дар саросари ҷаҳон истифода мешавад. вазелинро бояд бо меъёраш истифода барем ки то он ба рӯи мо зарар накунад. ин вазелинро бисёртари мо мебинам ва медонам ки дар кӯдакҳоямон истифода мебарем. асос барои ҳамон пӯсти сар ки кӯдак нав ба дунё мебиёд ва сайни железа ки дар кӯдак зиёд аст, ҳамон болои сари кӯдак пӯст мепартояд ва ҳамон пӯстро бо вазелин мо метавонем тоза кунем ва каме ҳамон вазелинро дар бинича дар пешонии кӯдак мемолем ки чунки роҳи нафаси он ҳама вақт мулоим бошад ва нафаскашии кӯдак ҳам хуб шавад. боз духтаро вазелинро метавонед ки дар ҳамон памперс подгузникҳое ки мо дар кӯдак мепӯшонем аввал дар бадани ӯ кӯдак шакед то ки ин вазелин ҳифз мекунад ки ҳамон клеҳои памперс ба организми кӯдак ба пӯсти кӯдак зарар набиёрад. ва одамоне ки пӯсти равғанӣ доранд шумо метавонед ки аз ин вазелинҳо бисёр истифода набаред. танҳо дар кафи пой ё ки дар даст метавонед ин чизро истифода баред, чунки агар дар рӯй ё ки дар тана истифода баред он ҳамон пораҳои пӯсти шуморо маҳкам мекунад ва аз ҳисобе ки пӯст зиёд равған ҳосил мекунад аллакай ба ҳамон наракҳо доначаҳои сурх оварда мерасонад. ва он духтароне ки пӯсти хушк ё қоқ доранд шумо метавонед аз ин вазелинҳо истифода баред. ҳам дар рӯй ҳам дар лаб ва дар тамоми ҷои бадан метавонед ин чизро истифода баред духтаро. ва бо меъёраш вақте ки шумо ин чизро дар рӯи худ мемолед ҳатман дар дохили хона бошед, чунки нури офтоб ба ӯ пӯсти шумо нарасад таъсираш ки ба ҳамон доғҳои рӯй оварда мерасонад. баъде ки шумо ин чизро дар рӯи худ истифода бурдед ё ки дар дастони худ ҳатман пеш аз берун баромадан ба таи офтоб ҳатман онро тоза шуста аз пӯсти худ тоза кунед, чунки ҳамон дар дохили пораҳои шумо ҳамон қатраҳои камаш ҳам истад агар рӯи шуморо ба доначаҳои доғҳои ҳамон сиёҳак оварда мерасонад духтаро. якчанд маълумотҳо медиҳам ҳамчун косметика истифода бурдани вазелин. шумо метавонед ним қошуқча вазелинро бо 2 қошуқча соки лимон барои мулоим кардани пӯст. лиму кислотаи тиббӣ дорад ки ҳуҷайраҳои мурдаи пӯстро тоза мекунад ва вазелин намнокиро дар пӯст нигаҳ медорад. шарбати лиму витамини С-ро дар пӯст бо вазелин нигоҳ медорад ки ин ҳамон доғҳои рӯйро равшан мекунад. боз метавонед ки ҳамин тавр ним қошуқча вазелинро бо гули алоe майда карда омехта карда дар дастон ва пойҳои худ истифода баред. ва чӣ қадar ки мебинед вазелинро дар корҳои сохтмонӣ ва дар бисёр корҳои дигар истифода мебаранд. боз мо метавонем вазелинро дар пойафзолҳои чармии худ молем ки ин пойафзолҳои моро аз ҳамон тарию намин нигаҳ медорад. хуб духтаро, боз бисёр тавсияҳои дигар ҳастанд. ман мехоҳам фаҳмам аз шумо ки вазелинро дар кадом ҳолатҳо истифода бурдед ва чӣ фоида он ба шумо овард. ин якчанд тавсияҳое буд ки ман баҳри шумо пешкаш кардам духтаро. ва ҳатман дар канал обун шавед ва боз ман дар оянда иншоаллоҳ наварҳои боз ҳам ҷолибтару хубтар баҳри шумо пешкаш мекунам. ҳама каса дар паноҳи аллоҳ бошед. худованд нигаҳбонатон.